Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Меҳмони канали имрӯзаи мо канали Цветия бонуи тоҷик дар Москва бо аҳлу оилаашон зиндагонӣ мекунанд. Гулҳое ки дар экран шумо дида истодаед, ҳамааша бо нозукиҳош, ба тамоми нозукиҳош дар каналшон нишон додагиянд. Марҳамат кунед дӯстони азиз, даромада дастгирӣ кунед. Бениҳоят хоҳиш карданд аз ҳамаи шумо ки даромада каналшона дастгирӣ кунед ки камтар пеш равад. Тамоми нозукиҳои пухтупазҳорам нишон дода мешавад. Чизе ки дар бораи гулсозӣ, чӣ гуна гулсозӣ дар шумо нофаҳмо аст, дар комментарияш менависед, ҳатман ҷавоб медиҳад. Влогошон оилавиам ҳастанд. Дачаҳо рафтам дар алоб ҳар гуна хӯрокҳо мепазанд. Аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам даромада каналашона дастгирӣ кунед. Аз рӯи анамин реклама дӯстони азиз, ман 1 рубл бигем кор мекунам. Силкаи каналшон дар якум комментария закрепино мешавад. Пешакӣ ба ҳаматон раҳмат. Ҳаматонда шом бахайр. Бегонӣ шидамо. Инай духтар мабие зимистони қаҳратун шуд. Муҳаммад Мустафо пеш ба велик. Имрӯз боронгарӣ шуд, намондум шона берам брорӣ. Бо дилим сухтак шона аҷурашон буромад. Ёда хона то бегаҳа қапидум. Боҳна кофтум ки шумо дарс тайёр намекунед, китобошона овардан, сабақошона гирифтан. Бо як бор дига ҳози сабақшон додум саҳарӣ. Муҳаммад дафтароша гирифта, ҳама подготовительниёша навист. Бо чӣ кор кунам, мега берун мон мемонӣ. Дига дилим сухт шона бо як бори дига гуфтум китоб бихонем, бо хондан. Бо вай кард сураи Ёсина, гуфтум як ҷумлаи дигаша азиёт кун, вая як ҷумлаи дигаша бо азиёт кунем. Шид мега ки биё рафтем берун. Фотима раҳоӣ накардам ки тез меғалта дайни ово. Камакак ҳаво қоқақ шуд. Сӯравона ҳоли ҳамаи ҷо пури овайне ки беҳад ҳаво хунукай. Ма дар поҳом чизои ғавс ма пӯшидагиям. Я гирди ҳами қишлоқ тавтим шуна. То ма рафтестам оста як круг рафт поёни қишлоқа гашт омад Муҳаммад. Як кас наистае ки бачатон калонае вели ҳайкада наметона. Данаворе ки нишон додум мудауҷа барои нуму колёсикое ки сеюму чорум буд, барои ҳаму бенастрени буд. Ки ира шумо бигиреву зинша пас куневу нафурдеста будаш ҳайкуни. Шавҳару маҷбур телаш дошт. Даиҷа зиқ дошт. То удобно иду колёсика ки ҳай мекуна. Ай Мустафоро наги гуфтум. Вай ҳоли майдае 5 солаи хай калонтарай сӯравно. Ай бай нагирифтем. Анай кучамон номуш кирпичняй. Барои ки акоиҷа ҳама хонаҳош кирпичнян. Номи куча кирпичняй. Ай мо кучамон та хонаҳои чӯвияй. Анай ё кирпични куча номушам халинай. Инай ҷози хонаи пеши номошини сиёҳ истодагиай. Ҷа хонаи баяй. Хонаи дугонаи ма. Хонаи сарпаскунак. Клен дора. Удая рӯз 1,5-2,000 меёва. Хонаш мебиёян одамо сарпаскунӣ. Беҳад занаки бузбалаи хай калонсолам боша ки чақонакай. Даи қишлоқ аки ипли калонай. Дая ҷои штагин мақсад шукор мекуна. Зиндагишона шавҳараш чи инвалида чи хали группае ҳаст карочи ҳами худаш мебара зиндагишона. Дар ҳавлиш ҳама дарахти мева ҳаст. Дар ҳоли меваҳош буроя баъда шумо нишон медиҳем. Севам дора, малина, ҳамаи чӣ дора. Анамияи хони дугонам. Инай кадом клиенташ ҳоли омадагиай. Агар намешид зангаш мегазадам якдамда мебуромад. қати мегашта иҷоҳо. Исма кӯдакома як круги ҳаминҷа мебарам. Медром ба мирам бузҷӯшира мегирам. иҷа дӯстони азиз, подаи қишлоқи дуюмгимон омадеста. Мо қати дугонам истодагием. Кам барои шумо навор кардам.
Дайҷа Фотимаҷон боша ҳамаи иёро хайра дора. Биё мега пеши ма биё. Дӯстони азиз, говошона бинед чӣ хел калон калонай. Тамоман ай говои худмон фарқ дорад. Масалан говои Тоҷикистони хел калони бад нестанд. Ё ҳама мегӯ қачаи майдаша инқадара инаи гова бинед калониша чӣ хел айна метарсӣ намедонам ман метарсам. Рафтестем хона рамаки вайкна бизма буҷушум Фотима недовольная да коляская мефаҳуишкники бдава аки баъди обед автовак биромад ҳаво камтар соз шуд ҳама биромада. Здрасте. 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 Привет, Гу Фатима. Здрасте. На кришаи сирх бардовый цвет хонаи мо ҳай. Пару мо инҷа алов кадем ҳамом шонда ҳама дудай. Офтобак биромад. Не надо по луже. Спасибо. Накухали Мухаммад. Оста раҳи мошин да наброен. баъди борон ҳамқа борон борид имрӯз зеленоя сох пажмурда яхелошу дигарош хушрӯ гирифтияна чесноком мабинем машоаллоҳ чиқа хушрӯ шудиян. баъд чеснокои ҳамсояма рафтим дидам яке шинондаги буде инай майдаки якмаянам қаки майдагай вай айма калони хушрӯ шудиян. ё чеснокои зимни ҳами чорта калон мешада майда надора. Инаиҷа баҳорӣ шинондам ҳоли набиромада даракш нест. тамошобинони азиз аллакай намози шом шудестай то кӯдакоро дур овардам ай берун шикамошона сер кардам камтар имрӯз дер шуд бизма овардам инҷо як сател нонада пешаш мондам ҷӯшидам ирӯз синаш пури лой буд тоза када шуштмуш ба ои гармак намемона ҳозиро ҳамхе қин шидай ҷӯшиданаш сабаб чӣ боша намедонам. бисмиллаҳи роҳмани роҳим нақапида аллакай намемонам агарам буҷӯшмаш. да вақти биз ҷӯшем Мустафо биромад файродаш кардам камераро дар дасташ додам гуфтам ки бишинем инҷа мара камерака як дилам кашид ки равм шатифа биёрам ки Мустафо биромад. Мустафоро шинондам камерачи Мустафо данҷа видеока дестай биз ҷӯшиочаша хелла даиҷа хушрӯ видеокадаги буд беҳад бисёри бад гап зада буд камтарша биридам бо худмам камера када буд ба ёшам бирида гирифтам бигум да вақти монтаж инаиҷа хест бо гизалаши дайшитана хеста бо видео кард блогери нави мо Мустафо кам видеокунира ёд гирифтестай. Китай и буса садится. Шуруби қаб наҷумон телефона. Китай и буса садится. Это же новые бараны. Ача. И что, летучий проводник? дӯстони азиз шира ҳамаша ҷӯшидам гирифтам кастрюлимак беҳад калони бадай кам тофтесен яким дар инҷа спокойно 2 литр мебироя камерачимон Мустафо буд
шира ҳамаша ҷӯшида гирифтам. Мегӯянд ки шири буз бу мекунаву шумо чӣ хел мехӯред? Бу намекуна. Як бор дар як видеом гуфтам ки ҳамин алафи бугин агар нахӯра бу намекуна, на чакаш бу мекуна. Мегӯяд шумо омӯхта шудед. Ҳеҷ кам омӯхта нашудае, бу намекуна. Ва барои касали қанд гуфтам, на самом деле барои касали қанд фоида дорад. Беҳад дору охе ин шир. На овози борон бинед, тамоша бинед. ҳамқа тандири чироға ки сахт задеста я ҳодиса. Светора киштан ки ягон ҷо пожар нашва. Иҷа чӣ хела хонаи чӯбина ҳамаш. Кӯдако хованд. Ман намоз хондам, намози хуфтан нахондам. овози тандири чироға ка бинед. ҳамқа сахт задеста. хел мекунед дар ҷои чӣ кори шудеста. یا برون سخت میشود بسیس میشود سخت میشود بسیس میشود. اینه چه تندری چراغ افتادیسته. اینه با سخت شد. یا سخت شد سیز شد با سخت شد. شگر اگه بهار شده در جای ما الحمدلله همش بزرگی خداوند خودش یکه و یگانه مهربانه. السلام علیکم دوستان عزیز. امروز روزی دیگر ای شبی دراز باران بارید. امروز سحر کتی هم خیلی تمام بود. آهازی بینه چه هوا صافی به غبار افتاوی گرم 26 گرادوس گفتگیان. این ما گوسپندام هوی کردم. حاضر میبرم شما تا اسون ترکه. بعد در کامنتاریا بسیارش جواب می نویسیم با میشوه. یک ششتگیم ده همش در جواب می نویسیم با میشوه. بعد دیگه وقت نمیشوه جواب دادن ده. میگن که وای خانه خطانه. بله دوستان عزیز خانه خودمانه. دو خانه داریم در یک دیرونی ما دو خانه داریم. گراجدانین روسیه هم بسیار سال میشه که شما گراجدانین یک نو 4 ماه شد همین قشید پاسپورت ما گرفتند. ما 9 سال شده اینجا زندگی دارم در همین نوسیبیرسک. 4 سال شد نه 5 سالش رفته سر دیرونی. وقتی گوسپندا را سر میکنم من نمیگردم هی اوجا دگاه روزه شوه که رفته اوجا نیام شونم کفته میبیارم. بچه کلانیم با عقلای نغزه دخترم احلاکای ایخی دختری چقدر مقام نیسته. 1 سال و 7 ماه نه 1 سال و 8 ماه میشود. کودکو را میگن دکی میمونه. این خونم این گوسپندا یک تلویزیوری پلاستیک کلان موندگی مولتیکای هر خلا موندگی پول داده سیخچون چه خلا کفارشونه مقصد تماشا میکنم. با مقصد مشکمشون سیر میکنم. همه چی موندگی در پیششون فورشون گرفته خورده مقصد تماشا کرده میشینن. من همین دیر کنم اتسیلا یک 15 منوت دیر میکنم. همین را هوی میکنم مرغا را هوی میکنم. آب پاوشون تغری میکنم تمام عبرت نخونه میدرم. تیز از پسی ابیدشون میشم با کتی کودکو زنیماتسا میکنم سبق میتیم سوره ها را تکرار میکنیم کتاب میخونیم. این روز پنجشنبه محمد باید مکتب رای میکردم ایادم برآمده فکر کردم که چهارشنبه روز جمعه میگم که روز پنجشنبه رایش میکنم. شوهرم در اینجا بود میگه چه امروز جمعه دیگه هم خزیق شدم گفتم وای یه روز شپرپسکت کردیم. انا که امروز یک شنبه پگه دوشنبه پگه با مکتب داره دفتر شایدش برو ورده در صنفشون هر وقت زدنیا میدودنش اکوای میکنم.
ҳозир рафта исломӣ дарсш метиҳем, бағдодӣ, суроҳҳоя вай мекунем, ҳамаша такрор мекунем. Як рӯз, ду рӯз агар беаҳамият монум, аллакай якҷоним ҷои ягон сурада хатогӣ меёбум, хато мекуна. Барои ҳамиқа кӯшиш карда ҳар рӯз такрор писидристам. Инам хатамшобинон аку мерам вай ниятам давоз мерам қабилинчикшон мепазам. Мерам қавози билинчикшон мепазам, баъд вай мекунам абед даиқа оши угурошон мекунам, барое ки ӯ рӯз беҳад бисёр буридагӣ будам, зиёдӣ кардагӣ ҳаваёра иқа оши угуро меандозимшона, бенахту лӯбӣ намехӯранд, ҳамон рӯз нахат лӯбӣ дошт нахӯрдан. Баъдан мебиём бо давом метиҳем корпора. Инам хатамшобинони азиз, та охири навор бо мо бимонед. Мурғоам бировардам, беҳад борони сайх боридаи шаб. Ҳама ҷо ваяй ранги лӯй шидай. Тамома ки мерам хона аз паси билинчик. Саркати ширу асалшон доду, бози билинчикшон пазам. Ина тамошобинони азиз, ҳамаи билинчикома пухта гирифтам, якта нимташа хӯрдан, аку равам ба ҳазир хӯран, катиз гӯшони малако ба ҳамин хурмо худам да беҳад маъқул шид. Ҳозир худам ядатаи ҳамин мехӯрам. Чойи саҳари ман меша, оли чойам нахӯрдам, соат 10 шид. Билинчико ба шири буз беҳад мулоимаки хушрӯ омаданд. Мода ишчиёи таом. дӯстони азиз, оши угурои маам тайёр шид. Бардоштум, инам хали омад, кӯдакои ма инам халира нағз мебинанд. Овуша бисёр бардорӣ намехӯранд, зели намехӯранд. И кӯдакои ирисӣ ҳамихалиам ба фикрам ҳамаш. Камакак дар инҷа помидоршон риза кардам. Дар болош мечушмо мебарам, ҳар сешта метам. Инам хатамшобинон. касоне хурдеста боша ишчиёи таом, ба мо низ ишчиёи таом. дӯстони азиз, иҷа ма биромадам, кӯдакоро абедошона додум, Фотимаро хоб кардам. Анами гулои қоқуфа чинданӣ биромадам. ҳавли мо ки тоза, гирдиш маҳкамай. Очам гуфтанд ки ҳамиё барои чизе фоида доштиян, гирифта қоқ кун мада. ҳозир биромадам, инами қоқуфаро ҳамаша мечинам. бурда қоқ мекунам барои очама. рӯзи гузашта тамошобинон, дина рӯзи шанбе, имрӯз якшанбе, дина апама дахони апам тӯй буд, тӯй фотиҳа тӯй бугем, духтараша фотиҳа кардам. рости гап тӯи ҳаваёра хела тамошо кардам. Намедонам хурсандӣ кунам, зиқӣ кунам. 3 та апаи дига дорум, дар Тоҷикистон 4 духтарем, айдакишон маям. ҳама да тӯй бугем, ранги тӯй фотиҳаам ранги тӯй кардиян. ҷиянам хуча арӯз кадай духтари апам, ҳамашон да тӯй хурсандӣ. Ман намедонам хурсандӣ кунам, зиқӣ кунам. Я сохт дилма гирифт, ҳамихе зиқ шидам, ҳамҷо ҳозир биромадам. То ҳамимрӯз зиқ набудам. Яке тӯя дидим, кимчихали шудам. Апоҳом да тӯй, ма да иҷа, гуфт чи кимчихали. инам дӯстони азиз, да ҳаминҷа бо шумо худоҳофизӣ мекунам. раҳмат ки то охири навор бо мо будед. раҳмат ки шуморам қатимоен, ба комментариётон бениҳоят шод мекунен. суханои нағз менависен, дилбардорӣ мекунен. дӯстони азиз, то видеоҳои оянда, худованд нигаҳбонатон.